мақсад аз тамошои видеои мо дар сомонаи ютуби мо ҳастанд хуб одамое ҳастанд ки раҳдур ҳастанд ки аз деҳа ҳастанд аз нархи навои мошино бохабар нестанд метавонанд ки ҳамин канали моро тамошо мекунанд яъне ки бахабар мешаванд. боварӣ дорем ки бисёри бародаро чӣ дар берун аз кишвар бошанд чӣ аз дарони Тоҷикистон бошанд яъне канали моро хуб қабул кардагиянд бинандаҳоям бисёр дорем ва аз ҳамин канали мо ҳам мошина мехаранд. мо ройгон мошинои мардума сёмка мекунем дар канал мегузорем аз уҷа одамо метавонанд мошинои маъқулашро интихоб кунанд яке дастрас кунанд. вақти канала кушодем номи канал буд Қурбонов буд ва то 60-70,000 подписчика мо ба ҳамин ном рафтан гирифтем ва баъд аз он дидем ки обуначиҳо кам обуна яъне подписатся мекунанд дар канали мо гирифтем ба канали Автолайф номша иваз кардем ва айни ҳол подписчикои мо ба 236,000 омада расидааст. пайдоиши ҳамин кор вақте ки бародари ман акам бигем ҳамин мошинбозор меояд ҳамин камера қатъи як сёмка мекунем мошино ҳамин мошинбозора меравад дар канал вақти парто дидем ки просмотрш бисёр дорад. агар мо дар фикри кор набудем ва баъд аз он акам ки метавонӣ ки ҳамин корро ту бикунӣ хуб мешавад. ва соли 2017 мо яъне камера харидем ва ҳамин кор яъне машғул шудем ва ба натиҷаи хубам омада расидем.